ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, хушомадед ба канали мо Насим ТЖ. шербачаҳо якумин эъдоди мо дар наҳори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Катасой гуфтага. дӯстони азиз, яъне ки хона ду роҳ дорад ба сӯи хонаи мо гуфтага. якум роҳ аз Калелин рӯ ба рӯи Райҳона, дуюм роҳаш пеш аз масҷиди Меҳкалон. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин, 5 дар хона, ошхона, ҳезумхона, обаш ҳастай гуфтага. оби суед мушкилӣ нест, алиша меша ба якхонага дар шаҳри Душанбе бошад. нарша гуфтага дӯстони азиз ки нарша 370,000 сомонӣ бугӯ, боз муомилаи хуб дорад. се хонааш бо хешти пухта сохтагӣ шудааст. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. номерои ватсапаш 907 78 91 91. ҳама шароитҳои зиндагӣ кардана гуфтага ки ҳастай дӯстони азиз. хоб, дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Катасой, 6 сотиқ замин, 5 дар хона. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе дар комментари нависагӣ буд, ина марҳамат, хонаи арзон, сарошнафурӯшӣ аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонем. боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. марҳамат, дар ватсапашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои Насим ТЖ лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. ана дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар посёлкаи Айнӣ, Шайнаки Варазобиё гуфтагиай. хона иборат аз 5 сотиқ замин, 6 дар хона, ошхона, ҳезумхона, оғилхона, оби суед мушкилӣ нест ва срошна фурӯхта мешавад. нақша гуфтага ки 525,000 сомонӣ бугӯ, боз муомилаи хуб дорад. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ошхона, ҳезумхона, оғилхона, кухнию баня, хулоса дӯстони азиз, ҳамаи чӣ дорад. барои зиндагӣ кардана ҷои беҳтарин дар наздикияш мактабу ҳамхеди мағозаву ҳамхеди со ҳастай. нархаш 525,000 сомонӣ, боз аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонем дӯстон, иншоалло ки арзон мекунад. рақамҳои ватсаби соҳибхона 907 78 91 91. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, инами ранги ҳами ака, яъне ки видеои хушрӯ карда дар ватсаби мо сурат гирифта ё ин ки видеош карда маълумоти пуррашаро кунем, дар оянда иншоалло реклама карда, яъне ки фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби мо 911 32 43 ва 44. роҳи кина реклама карда фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмат барои дастгиритон.
дӯстони азиз, севимин эълонам бо диққат гӯш кунед. Касоне ки аз шаҳри Душанбе замин гуфтагӣ буд, марҳамат замини фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Шафақ гуфтагӣ бардорад. Замин аз 10 сотиқ замин иборат буда, 5 дар хонара, яъне ки фундаментш рехтагӣ ҳастад, як калидори дароз дорад, 2 хонаи дигар временка дорад, гуфтага ки дар ин хона яъне ки ҷои шароити зиндагӣ кардан дорад. 10 сотиқ замин, кухниву баняву ҳоҷатхона дорад гуфтага. дӯстон азиз, ина марҳамат обша бинед, оби чӣ хел беҳтарин, боз гуфтага ки водопироводам дорад. Дар наздикияш мактабу магазину ҳамхели масҷид ҳаста бардоро, нархша $50,000 мега. Аз номи сомонаи мо гап занед, арзон мекунад. дӯстон азиз, номерои ватсапаш 979 52 57 57. марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Бехем турбара мебия водопровод. Водопровод ҳам аст. Ёби хурдания худаш огарифт. Инҷа бетоно рехтагӣ. 3 хона, 6 ба 3. Калидор. Инҷа хонаи калон, зали калон. Ҳо устта майдаҳака. Бетонаш ҳама қайдига дари замин да. 4 таи падушка дорад. Ҳар тараф. 3 этаж дараш шуд гирифтагӣ. ҳавлиш мешавад 8 метр 9 метр. Заминмон оби кофарнион ҷо ҳама чӣ меша. ина тарвуз чида тарвуз дида чи тарвуз иш ҳоҷатхона инҷа 6 ба 3 ҷои оғил аиҷа оғил кадаи набардошта инҷа 6 ба 3 ҷои оғила ин дарахтон олуша чорма аст. обши 10 сотиқаи замин қати хонакона ҳамаш об проблема неста. ина марҳамат дӯстони азиз, як хона ҳастед дар шаҳри Кӯлоб, пеши боғи Алӣ гуфтага. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай, кухниву баняи дарун дорад гуфтагай. оби свет дар наздикиш ҳастай, ҳуҷҷатош қарор дорад гуфтагай. нарша 180,000 сомонӣ мега муомилаят дорад. рақамҳои соҳиби хона 987 25 68 87. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар имрӯза видео яъне ки фақат қариб ҳамаи хонаҳо аз шаҳри Душанбе ҳастанд. 4 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино-2, Зарафшон, кӯчаи Зафар, хонаи 123 фурӯхта мешавад. хона аз 4 ҳуҷра иборат буда дӯстони азиз ва масоҳати заминаш 4 сотиқи замина, гирди ҳавлӣ забор дорад, раҳ то даруни хонара асфалт дорад гуфтагай. аз раҳи калон 800 метр. оби свет гуфтага ки ҳастай, оби свети шаҳрӣ ҳастай. нархи хонара бордоро 340,000 сомонӣ мега, муомилаи хуб ҳам дорад. рақамҳои ватсаби соҳибхона 901 19 11 22. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин гуфтагай. яъне ки касоне ки дар комментария ноҳияи Данғара гуфтагӣ буд, марҳамат бародаро, хона бо хишти лоӣ бардошта шудааст. деҳаи Хуррамзамин 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 15 сотиқ замин. дӯстони азиз, нархи хонара 200,000 сомонӣ мега, муомилаи хуб дорад. рақамҳои соҳибхона 35 56 59 18. марҳамат ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. рости гап иншоалло ки ҳамарӯза яъне ки аз нархи навои хона, мошини замин бохабар мешавед. раҳмати калон барои касоне ки сухани моро рад накарданд, дар канали мо подписатсия шуданд.
дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастак қарор дорад дар ноҳияи Вахш, совхози Вахш гуфтагӣ, яъне ки хонаҳо барак мебошанд, яъне ки кришаи пастак 5 дар хона мебошад, хона коробка ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина дар ноҳияи Вахш, совхози Вахшда қарор дорад. 5 дар хона 6 сотиқ замин. нархи хонара гуфтагӣ ки 100,000 сомонӣ бояд фурӯхта шавад. рақамо барои тамос 902 41 86 86. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастак, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқонобод 2 ва хона аз 3 дар хона иборат буда калиддор дорад. масоҳати замини дӯстони азиз 6 сотиқ замина, хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастак, яъне ки свет ҳам дорад, нашоди обаш ҳечи гуфтагӣ нестак. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%-ан қоидавиян. нархи хона дӯстони азиз 230,000 сомонӣ мега, гуфтагие ки нашоди нархаш камтарак муомила дорад. рақамҳои соҳибхона 934 70 57 77. марҳамат дӯстони азиз, дар тамос шавед. эълон ба хурду калон ба ҳама подписчикони муҳтарам ва муҳтарама. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин ягон техника аппарат дошта бошед бо реклама кардан, марҳамат дар ватсапи мо 911 32 43 44 роҳӣ кунед. дар навор оянда мошинҳои шуморо, хонаҳои шуморо дӯстон фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмат барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастак, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. хона ремонтҳои беҳтарин гуфтагиай. 9 дар хона мебошад, обу свет мушкилӣ нестак ва дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирду атрофи ҳавлӣ гуфтагиам маҳкама. дӯстони азиз, обу свет мушкилӣ нест. дар ноҳияи Фархор пеши бозори Калонда қарор дорад. дар наздикияш гуфтагиай дӯстон ки магазинам ҳастак. дарвозаи нав часпонагӣ. нархи хонара 520,000 сомонӣ мега. ина марҳамат дӯстони азиз, яъне ки даруни хона. рақамҳо барои тамос 902 97 09 90 кардем. марҳамат бародаро, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, нуҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастак, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қурғонтепа, маҳаллаи Дӯстида қарор дорад. хонаи нуҳумини яъне ки имрӯза аз 5 дар хона иборат буда. дӯстони азиз, кухни, баняи даруни дорад гуфтагиай ва масоҳати заминаш яъне ки 3 сотиқ заминай. дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирду атрофи хона маҳкам, обу свет мушкилӣ нест. документҳои хона ҳамаш 100%-ан ва нархи хонара дӯстони азиз 400,000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 908 85 85 75. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, дута замини фурӯшӣ ҳастак, яъне ки якуминаш дар шаҳри Ҳисор аст. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Хушманзар, поёни қалъада мебошад. хона дӯстони азиз, яъне ки замин аз 6 сотиқ замин иборат буда ва нархаш 90,000 сомонӣ аст. бетони хона рехтагӣ гуфтагиай дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос 008 77 50 04. ба ҳамин рақамҳо бародаро муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, 15 дақиқа касоне ки то ҳамиҷа тамошо кардаги боша, ҳатман дар комментария 500 плюс мона шитоби ки мо буфаҳмед кадом одам мора ҳамин видеои мора то охир тамошо мекунад. дӯстони азиз, яъне ки ин охирин эълони мо ҳастад. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 20 қарор дорад ва тарафҳои Жилпром гуфтагиай.
6 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 53000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби замин 988 32 43 36. марҳамат ба ҳамаи рақамҳо муроҷиат намоед. дӯстони азиз, навори мо ба охир расид. ба охири сарбаланду хонаобод бошед. дастгири моро фаромӯш накунед. лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. боқи сарбаланду хонаобод бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.